ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Сауду ТВ 01, ҳамун нафароне ки ба хотири харид кардани мошинҳо тамошо мекунед. Числа 13 сентябри соли 2025 навор кардем навори мошинҳои фурӯшӣ арзон. Агар хато накунам 6 ё ки 7 ҳами FK аста бачаҳо, караван, сидан, хечибек ва дигар маркаи мошинаҳом ҳаста ки дар ҳамон видео дидистем. Дек тамоша бо диққат тамошо мекунед ҳама каса. Баъдан барои реклама рақамҳоро мегзорам. Шояд ягон хона, замин, мошин чизе бошад, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. Навора дӯстон, по-братски дастгирӣ кунед, дар канал обуна шавед, подписатсия кунед. ҳамин видеода максимали лайк бизанед бачаҳо, фикротона комментария кунед. Кадом маркаи мошин дар корай, дар таги комментария нависед. Видеоро сар мекунед, ҳама каса тамошо кунед бачаҳо. бародарое ки дар Москваски област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 сола ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд, прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунед бачаҳо. Opel Astra F дар кузуфи караван универсал ки солаш 97 бачаҳо азиз, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. одамое ки караван хоҳиш карден, сезони караван 39500 мега дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. яъне ки сӯзишвориш бошад газу плюс бензин аст. мотор 1.5 механика краска тоза. хоб состоянии олӣ. салом бародарои азиз, мегам мошинхарои муҳтарам. мошинмон каравани простой дар ҳолати техникӣ қарор дорад, ҳолати корӣ. задагӣ умуман надорад. саодо дар пеши мошин. илтимос беҳуда занг назанед. 39500 сум. солаш 97 бачаҳо. газ плюс бензин. любителои караван ҳамиҷа ҳастен, ина марамат аз номи Сауду ТВ рақамҳои 26 21 ахиршай занг занед. хоб ман барои шумо ҷои кори зур ёфтам бачаҳо азиз. нигоҳ кунед. фақат 3 ё 4 нафар кор мекунанд. тарзи кори аппарати хишира тамошо кунед чӣ хелай. як кас мебура, як кас ин тараф мақсад рӯӣ мекуна, як шахсият айс мегира, бо нафар дигари чӣ кор мекунад, заправкаш кардан мегирад. нигоҳ кунед, просто зур дар як рӯз мега 7-8 ҳазор ғишти хом мебурора. расход 7-8 литр дизелни 29 ё ки 30 ҳазор сум меган, арзон мешавад. камтар савдо дора. шаҳри Хуҷанд доставка дорем. хоб маълумоти праша бигирен дӯстон азиз. арзон яъне ки камтар, бисёри бад арзон намешавад мега. мақсад ки муомилаи состар дорада. одамое ки эҳтиёҷ ба аппаратҳо доранд, аз мо фақат дӯстон навор кардан ай. ҳамин мо қабул мекунем, пешкаштон мекунем. далчи ягон дӯсту бародаратон аппаратхар боша, метавонед рақамҳои ҳамин соҳиби ҳамин аппаратро рӯй кунед. Opel FK, Astra FK аста ки дар кузуфи хечибек. солаш 97 выпуск. хечибекай сиданай карочи, инам хелиада карочи. дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 38 мега бачаҳо. метавонед дар 38000 сомонӣ бихаренаш. газ бензин қати ҳаракат мекунад. ҳолати кори сидан будааст. объёмаш 1.6 механика бачаҳо. рақамҳои 8538 метавонед ба дили пир занг бизанед, маслиҳат бигиред. мошин дар ҳолати беҳтаринаи утилизатсия дорад. солона ҳуҷҷат тамом шудагиай. мақсад ҳуҷҷатш мекунед 38000 сомонӣ. хоб дӯстон, дар таги комментария видео фикротонро нависонда монед, аз кадом маркаи мошинҳо шумода дар корай, то чанд сума. иншоаллоҳ ҳаракат мекунем, аз рӯи комментҳо навор кунем. мошини навбатӣ бачаҳо кияи фурӯшӣ ҳастае ки солаш 2015 сол, мотораш 1.4, сӯзишвориш бензин, нарх 500 000 рубли русӣ мега.
ки бо муомилаи соз дорам. алиши ба мошине ки дар Тоҷикистон боша, алиши вариант дора бача азиз. Фақат ба мошини Тоҷикистон буда мегам. Суруға Красноярский област. Ҳамуҷа кароч ҳамун тараф област ай хулас Красноярский қарор дора. Телефон WhatsApp мегзорем, боз метонен бихарен. Ина марамад ба сумми русӣ 500,000 рубл алиши ба мошини Тоҷикистон буда. баъдан дӯстон лайкотона монен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен, мо ждат мекунем. Opel Astra F. ина марамад дӯстон азиз, мошини навбати мо ки солиш 96 дар шаҳри Душанбе 40,000 сомон арзиши мошин, фақат бензин, объёмаш 1.6 коробка механика, хечибеки фасонаки самбақа ёфтем бачо бари шумо. объём 1.6 механика. рақамоша мегзорам, занг зад 281 ахириш. мошин дар ҳолати хубай, мотор 100%, балоно 80%, ходовой 90%, коробка передачи 100%, утилизация 100%, документ 100%, аккумулятор 100%. илтимос беҳуда занг назанен. фақат мошин харид алиши вариант надорем. ба сум 40 сетанол. ина марамад 96 сол дар Душанбе. Hyundai Starex. ҳастаи любителёш. Starex-и фурӯши 2002 сол. лӯбои маркаи мошин роӣ мекунанд. лӯбои маркаша реклама мекунем. наворои бисёртар хонаҳои фурӯше бачо азиз. ҳами нигоҳ кунем да, ҳамо главни видео дорем, ҳамо канал дорем. ҳамаи маркаи хонаҳо ҳастанд. Starex 2002 дизел механика дар ноҳияи Носири Хусрав 35,000 сум нарх. иваз ба Opel Caravan, алиши ба Caravan бачо азиз. рақамҳои WhatsApp ахираш 260 метонен ба дили пир аз номи канали мо муроҷиат бикунем бачо. ана ки лайкотона монен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментарияда баён карда монен, мо мехонем комментора. Opel Astra F дар кузофи Caravan. навор чӣ хела бачо, навор маъқул шуд ё не? мақсад ки Opel қати навора ҷадид кардем да. солиш 96 Caravan-и простой 32,000 нархаш. хеле нарху редка меша бачо азиз, ки дар Душанбе 32,000 сум номери транзит ай учет снимат кардаги тапа тайёрай. мегири ба ном бекунӣ тамом. газ плюс бензин, объём 1.6, коробка механика, универсальный автомашина. ассалому алейкум мардум. мотор, коробка созай, задаги, даридаги надора, 1 сола ҳуҷҷат плюс утилизация дора. 17,000 бо муомилаи созам карда мешавад. занг занем бачо. баъдан дӯстон ҳами чӣ бугум, мошинотона ҳаракат кард, видео кунен, чем сурати холӣ чизе мепартем, видео кароӣ кунем. Daewoo Labo дар шаҳри Ҳисор 2005 сол, соли барориши мошин, 33,000 арзиши мошин, фақат ба газ ҳаракат мекунад. ина марамад мошини кори беҳтарин, 33,000 сум, бизнеси тапа тайёр. мегирен деҳа ва деҳа, картошка, пиёзу, харбузаву тарбуза биёбача. гази холӣ без ҳуҷҷат. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. аз номи Саудо ТВ ба дили пир занг занен. чем ҳамо тиртирак мегӯем, чӣ мегӯем, хеле гирифтан навачо, ҳамин лабора бигирем, фикр мекунем созай. хеле фақат тавсияи ма ҳай. и просто мнени мо. бо нагӯем ки сағрача реклама кард, тарифш кесай мехоҳад бигзаронаш. и хеле не, хай мо қабул мекунем, кори мо реклама бачо азиз. Opel Astra F дар кузофи сидан. ҳар як хечибеки Caravan сидан қабул кардем, бовар кунен, просто зури бадан. солиш 96 дар шаҳри Кулоб. мардуми Кулобҷони бостонӣ ҳамҷаен. 38,000 сум нарх, фақат бензин, объём 1.6 механика. рақамҳои 0909 ахир рақамҳои соҳибмул. мошин беҳад мегӯяд тоза, тамоман пусидагӣ надорад, чашкиёш заводскои утилизация дора, ҳуҷҷат тамом шудагӣ. суми ҳуҷҷатоша мегузорем, минус мекунем, савдо
мекунем. Мошин дар Муъминобод қарор дорад. илтимос харидори аниқ занг занен. срош на. хоб рақамоша мегзорем рӯи экрани шумо. занг зан масекнем бачаҳо азиз. 38000 сомон сидани асонак. дӯстони азиз, Peugeot партнёр мегана. ҳамин хеле мошин кароче қабул кардем. солаш 2010, объёмаш 1.4 коробка механика, сӯзишвориш бензин, ҳуҷҷату 100%. дар Москва қарор дорад. нарх 220000 рубл. бача дар Россия шиба яка мошин арзона бачаҳо. я савол шумо дам. нигоҳ кунед 220000 рубл, 2 миллион 200 не. ҳамин 220000 курси ҳозира қати ҳамин 100000-ош агар 14000 сум не 11400 шава агар 100000-ош 20 хайна 25000 сомонда мошин мехарем. зурая хеле саста не бо зури ба занг за бачаҳо пурсон шин. Opel Astra F караван боронш кардем да неки ячи бачаҳо азиз. солаш 95 дар истарошани Бостонӣ. 32000 сум нарх, фақат бензин газ. объём 1.6 коробкаш механика. рақамҳои WhatsApp-да метавонен занг бизанем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ. масъалаи баллонот 4 баллон нав. мотор коробка ходовой хоб мотор коробка ходовой кор надора. маслан нав, аккумулятор нав, кузов радной ҳама, стойка кафидагӣ не, чашкаҳош нағз, утилизатсия дорад, техасмота тамом мешавад. харидори аниқ занг занед, беҳуда занг назанед. саводо пеши мошин ба мошин дар шаҳри Истаравшан 32000 сум нарх. марамат дӯстон, караванхаро Истаравшан ҳамҷаен. ина занг занед бачаҳо. ВАЗ 2107 любителёи 07 ҳастем ҷа. солаш 2006 коробкаш механика, объёмаш 1.6 карбюратор будааст. нарх 14000 сум. мошин ходовой мекунӣ. коробкаш скорош мепара мега. солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш ҳастай. краска 80%. салон люкс, баллоно 70%. мошин на хаду 14000 сум нархш. любителёи 07 марҳамат акақати чахчах кунед. Галинвагел меган, гелик меган, велик меган. кароч нигоҳ кунед бачаҳо азиз. Mercedes Benz Gelenwagen. солаш 2002, баллонош 80%. мошин дар Қазоқистон қарор дорад. шаҳри Чимкент. нарх $12000, 120000 сум. 100 чӣ меган 11000 сум мақсад курс 930 чанда. нигоҳ кунед бачаҳо, хеле арзон шуда Галинваген. WhatsApp шуда мегзорем, занг занед. автомобил Mercedes Benz ҳолати корӣ беҳтарин. маълумоти пура занг занед. мақсад ки на хадуи бада акақати чахчах кунед бачаҳо. зиндаву сарбаланд бошед.